ассалому алайкум дӯстон. Инак бо дархости бархе аз подписчикон сохтани ане ин гуна майда ҳакак шпаргалка. албатта шпаргалкаро метавон барои супурдани бисёр чизҳо истифода бурд. мисол имтиҳон, вале якчиро бояд донед ки ин чиз дар практика ба шумо ёрдам намедиҳад ва бояд мавзӯъро ҳатман аз худ кунед. лекин хуби он дар чист ки вақти навиштани шпаргалка метавонед баъзе маълумотро автоматӣ аз худ кунед. Инак дӯстон, хонед ва саломат бошед.